Ассалому алейкум ба кулли мардуми Тоҷикистон. Ҳамакаса хуб ҳастем. Бардори сапо харакун. Ҳазор омад калом бар дастгиртон барои ҳар ялямонатон барои видео пан кардатон миядори хидмат ба ҳар як адми шумо мерасонам. Хоб бардор аз ба пок харон гироми чиста видео обращение ма ба баъзи хеши табори ин ниёзмандо. Хуб гӯш кунед. Садқа томошам ин видеои намедон хоҳартай, апатай, модартай, бача амакитай мебурад дар YouTube. Баъд ҳамат ба номус мешавад, гапзан мешавад ба мара. Пеш ай видео бромадан дар киҷо будӣ, айҳолаш бохабар нашидӣ. Агар айҳоли алай бохабар мешидӣ, мақсад ёрдамаш мекардӣ, бечора муҳтоҷ намешид, дар рӯи экран намебромад, гап намезад, талаб намекард ки мара ёрдам кунед. Баъде ки видео мебурад, ҳамат пайдо мешавад, ба мара гапзан мешавад. Номуси маро паст кардӣ, тарикадӣ. Ма дигар намедонам одаморо чӣ гӯям. Алло, ёр омадад.